ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. оғоз мекунем имрӯза видеоро аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, 13-ум, 14-ум, 15-ум рияд. И ҳамин риядое ки озима гуфтам ҳамашон рияди паплини туркӣ будай. ҳамин риядода шумо метавонед пайдо кунед паплинои туркиро. марҳамат, ана ин намудое ки мебинед тигри беҳад хушрӯ, нархошон 350 сомонӣ, 3 сангаян 350. баъд ана ин намудо ҳастай, ино ҳар хелай нархошон 270, 280, 250. ҳамин туркиое ки санги дождик доранд. фирмаи Фултекс ҳастай, бо чанд фирмаи номинаи Туркия ки ин фирмаҳо ваяй чӣ мегӯянд, ҳамин качествошон хубай, материалошон. ин намудое ки мебинед ҳамашон бори навай, паплинои ҳам гулмайда ва ҳам гулои калони турецкӣ, тоза якум сорт. ина кадомеш ки шумода маъқул шуда бошад, нависед, мо доставка мекунем. дар рӯи экран ҳастай ватсапи мо. илтимос ки занг назанед, танҳо нависед ё ин ки голос равон кунед, албатта ки ба шумо мефаҳмонам. анамин нигинои дождикдорш ҳар хелай нархошон, чӣ хеле гуфтам, аз 250 сомон сар мешава дождикдорош то таги ами 300 сомона. аз ҳама қиматаш. ҳозир ин дукона ма видео мекунам, ин нуқтаи савдора, баъд бо як рияди дига шуда бошад, бо қиматтаракош ҳастай ва ёрам нишон медиҳем. марҳамат, тамошо кунед. аз инҷа ҳамаш анами хел сангои дождик, бенигинош ҳам ҳастай, бисёрш дора бенигин. бенигин нархошон ами 200, 220, 250, қиматаш то 250 вай ҳисобто нагиред, то 250 сомона қиматаш туғри мегирада. бинед чӣ хел паплинои хушрӯ. бори аввалай ин намуди туркиёро ман нишон дода истодам. метавонед ба ҳазур нависед. мо доставкамон ҳам дар Тоҷикистон ҳастай, ҳам дар Русия ҳастай. бо мефаҳмонем. ҳангоме ки бо дар ватсап нависед, пурра карда ма барои шумо мефаҳмонам. на марҳамат. дар инҷа бо дизайнерски шӯшам ҳастай. на марҳамат, ина иноша бинед, сангои дождик иноям. нархошон ам хе 280. баъд инчунин ҳаст аз анамин фасони хушрӯ. агар хато накунам ин 350 сомонай. санги дождикаш тозае. ду се ранг дора. марҳамат. ино бо ваян ҷакардаошан, туркии ҷакарда. ина дигар рангаш. и бо зури зуршай. метавонед аз ино интихоб кунед. хулоса якта ба якта тамошо кунед, видео дарозтаракай, баъд интихоб кунед. ина гулои туркӣ. гулои туркӣ ҳама хел 300, 280 сангои дождикаш. бисёрай гулошон. чӣ хеле гуфтам, ҳам гулмайдай, ҳам гули калонай. кадом гуле ки мехоҳед ҳастай. бисёрш бенигин доранд. аз ин тарафам ҳаст нусхаҳои туркӣ. шумо ки омадед бозор, бо як маротиба ҳамин риядора бинед. ҳар се рияде ки гуфтам, рияди 13, 14 ва 15ра муқоиса кунед. мисол паплиноша туркиёра. баъд сипас метавонед харидорӣ кунед. касе ки дар Тоҷикистонай имконияти омадан дора. ана ин нуқтаи савдои дигарша. ино новинкаоян ҳамашон. иҷада нархошон сар мешавад дӯстони азиз, аз 450 сомона то 520 сомонара. сангои дизайн, санги майдаи дизайни хушрӯ.
ина марҳамат, кадомеш ки дар кор аст нависед барои мо доставка мекунем. ана миряди дуюме ки ӯзӣ мебинед, миряди байн ҳамашон паплинои хушрӯи қиматиян. 480 сомона дора дар инҷа, 450 сомона дора. хулоса ҳар хела. ана ин болора бинед, яди боло бошад, боз ҳам паплинои фасон, хушрӯ, иноям амхе. туркиёе ки ҳозир мебинед, қиматаш то 500, 480, 500 амхела. аз ҳама қиматаш. кадомеш ки дар кор бошад, шумо нависед. дӯстони азиз, бо ман ниқ мекунам. агар харидор бошед, илтимос тамошобинони азиз, ва ё суроғаша ман фаҳмондум барои шумо. касое ки мисол харидор бошанд, аз мо гирифтанӣ бошанд, нависед. баъд ман закази шуморо қабул кунам. касоне ки мисол суроға пурсиданиян, илтимос дар як рӯз беҳад зиёд менависанд дар ватсапи мо. хоҳарони азиз, ҳар он суроғае ки ман медонам, ман ба шумо мегӯм ами видеоҳода. фақат амо видеоро гӯш кунед, мефаҳмед. мақсад анамин видеое ки ҳозир тамошо кардестед, аз анамин сеюм дарвоза тарафи пажарка 13, 14, 15 рият. тамоми савдогароро пурсед, мисол наёфтед дарвозаша, аз анамун охрана ё ин ки савдогаро пурсед, шумо да мефаҳмонанд ки сеюм дарвозаш кадомай. ҳозир стройка рафтестай пешда дарвозаша намебинед, вале аз параш ҷо аст ки шумо метавонед вориди бозор гашта ҳамириядора дарёфт карда харидорӣ кунед паплинора. ин ҳамун паплиное ки мисол сангои дождик доранд, чӣ тавре ки гуфтам, 250, 280 ҳамхе нархҳо астай. бенигино бошад, беҳад зиёда. бенигинора шумо аз 200 то 250 тақрибан харидорӣ карда метавонед. бисёр ҳам паплинои фасон. марҳамат. дар байни ино медонед, ҳам 5 метра ҳастай, ҳам 3 метра. мақсад кадомеш ки мисол барш майдае, барборикай ва ё 5 метрша як либос ҳисоб мекунанд, ҳамун як либосш ҳамин нархай. ана се сангҳое ки мебинед, 350, 380 нархошон. ина тигриё. чӣ тавре медонед, аз дигар дукон ма видео мекардам, дигар дарвоза анами тигриёро беҳад хушрӯ харидорӣ мекардан, вале дар оҷа сангҳои зиёдш буд. хе санги дождик ё ин ки се санга надоштану дуконда. анами болорам бинед, ҳамаи ҳамино туркӣ, якум сорт. ин видеоро барои яке аз хоҳаракон ман махсус омада ба навор гирифтагиам, барои бояд амин паплин туркӣ мегирифтанд ва хоҳиш карда буданд ки як маротибаи дигар навинкоша ба навор гирифтанишон тиед ҳозир бошад. чӣ тавре мебинед, пешниҳоди шумо гарда истодааст. ина бинед, рулонои туркӣ паплино анамхе ба чапанагиш топ хӯрдага диде. ҳамаш бенигинои фасон. чӣ хеле гуфтам, бенигино ами аз 200 сомон то 250 сомон тақрибан нарх дора. нархи як либосаш. ин нархҳое ки ҳозир ман барои шумо гуфтам, тамошобинони азиз, нархҳои донашай. касе ки мисол опта мегира ё ин ки чандта мегира, бо арзон мешава. шахсоне ки медонам бисёр ихтиракое ки якҷояянд, чанд кас дар Русия, онҳо метавонанд тавассути почта заказ кунанд, якҷоя шида бо почташам раҳшам арзонтарак меғалта, ҳангоме ки бисёр